Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморо ҳам хуш омаден, дӯстони азиз. Иҷода бошад, тарзи тайёр намудани капкейки воздушни осонака пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. маҳсулот барои капкейки имрӯзаамон бошад: 4 дона тухм дар кораи, камакак намак дар кораи, 200 грамм шакар, 150 грамм шир, 100 грамм рӯғани алейна дар кораи, 10 грамм разрихлител дар кораю, баъд 450 грамм орд дар кораи. аввал дар коса тухморо мешканем, меандозем айбулош, камакак намак меандозему шакар андохта венчикати лад мезанем то шакараш об шудана. баъди шакар об шудан дигар маҳсулоташа ҳамхе андозен. ба меша ки духтаро ба ҷои рӯғани алейна сливичное масло илова кунен, да мақсад сливичное масло кати тайёр кунен. Иҷа ман рӯғани алейна кати якҷоя када тайёр кардагиам, ҳаминам не ки беҳтарин омадагиай. ҳоли ба результатша бинен духтаро чӣ қадar хушрӯй воздушнӣ омадагиай. ҳамин рецепти капкейка ма чанд намуд тайёр мекунам. ай ҳама роҳи осонаш бошад, анаминай духтаро ҳам иҷада светмӯрӣ сар шидагия, ҷои мода светҳои киштестиян, 2 соат свет метиян, ба ҳамин хотир бо ман хай успет кардам, инам иҷада капкейк пухтагиам духтаро. иҷа хай бегониай, вақти свет омад, ба хай пухтана сар кардам, ба ҳамин хотир наворум камтар ториктар омадагия духтаро. апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб кардед, дастгирӣ мекунед, дар видеои ман комментариҳои беҳтарин менависед, лайк мемонед. ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. ҳаматона бовар кунед, ҳамхе дӯстте медорум ки ҳар як комментарие ки мехонам, ҳамхе гапои нағз нависондагӣ, ман хурсанд мешавам. куҷое ки бошед, худоҷон ёру мададгоратон бошад, нигаҳбонтон бошад, дӯстони азизи ман, апаҷону хоҳарҷонои меҳрубони ман. иҷа боша, инам хе хамири капкейкмон тайёр шуд. дар кондитерский мешок мегирему, баъд дар қолабакҳо мерезем шуна. иҷа боша, ман 2 намуд қолабак истифода бурдагиам. як намудаш сахти хушрӯа, инами қолабакҳо, дуюм намудаш бошад тунукакое ки пирожнӣ мемонем, анаму намуд кати. Не ки хай ҳардушам хушрӯ буромадагиай, беҳтарин буромадагиай, ҳам воздушнӣ омад духтаро, ҳам чӣ қадар мулоимак омадагиай. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷода боша, канали беҳтарини апаҷон ман барои шумо пешкаш мекунам. номи каналшон Хом влогай, апай Ситораҷон. ба фикрам дар ҳамин ютуб бисёри подписчикои ман ҳаматон медонен. кадомитон ки подписат накардаген, каналшона бошад, дар комментария якум закрипид мекунам. дароен подписатсия кунен, ай номи канали ман салом расонен. бовар кунен, апай Ситораҷон беҳтарин шахсан, беҳтарин занан. ина мо ба наздики 2 сол мешавад, мо бо якдигар ҳамхе ҳамсӯҳбат, ранги апаю хоҳарем, бовар мекунед. ман апай Ситораҷона ба мисли апаҷони худам дӯст медорам. мо ҳамшаҳрием. бисёри вақтҳо духтаракҳо менависанд дар комментарияи ман, дар комментарияи апай Ситораҷон менависанд ки шумо апаю хоҳарен, шумо якдигара мешиносен, овозотон ин қадар монандай, гапзанитон ин қадар монандай. ҳо мо якдигара мешиносем, ранги апаю хоҳар шидагем. не ки беҳтарин пухтупазҳо доранд. бисёри хӯрокҳошон диетическияй. духтаро бисёри ҳамин ози шахзода ҳамин чизои парҳезӣ хай бисёр мефармоянд. ба ҳамин хотир ина каналшон дуроен. духтароe ки подписат накардагиен, подписатсия кунен. бовар кунен, канали апай Ситораҷонро подписат кардо мекунад, пушаймон намешавад. ҳар рӯз влогҳои нав пешкаш мекунам. оилавӣ дар Россия зиндагӣ мекунанд, не ки беҳтаринанд, бовар кунед. беҳтарин фарзандҳои батарбия доранд. апай Ситораҷон худ модари беҳтаринанд, зани беҳтаринанд, зани ҳунарманданд. кани духтаро хай дуроен подписатсия кунен, кани ман бинам чанд кас мана дӯст медорад, ай канали ман чанд кас меравад. ҳазор раҳмати калон, ай ҳамаи шумо миннатдорум, апаҷону хоҳарҷонои ман. ина иҷода боша, капкейкҳоро ай духовка гирифтам духтаро. бинед чӣ қадar хушрӯ дам кардагиай, ҳам воздушнӣ шидагиай. аку крем тайёр мекунем. барои кремаш боша, як намуд аз як супермаркет гирифтум. вай сливки кент будай. ҳамин кати якум бор хай тайёр карда истам. бинед духтаро кан чӣ қадar омадагиай. хондум танашаба, ранги ҳамин дилала тайёр карда мешудайда. шир кати тайёр мекунему. баъде ки камтар ғафстар ки шуд, иҷода ба ман творожни сир гирифтагиам. творожни сирам ҳамроҳ кардагиам. инам хе дар косаи миксер аввал хокаша мерезем. ай болош боша, шир андохтагиам. ними шира андозе 200 грамм шир да гуфтагиай. нимша андозен, ба нимша ба дуюмбора хай тайёр мекунем. агар шахсоне ки дар Тоҷикистон бошед, агар ҳамин кремо гирифта истифода баред.
Иҷа камтар миксер ки кардем, баъд давоми шира меандозем. Ин иҷа бошад творожни сир андохтестам. И ами творожни сирое килоакиян ай ҳамонане ки нағз будай. Крема сахт хушрӯ кард. Баъд духтаро вақте ки ман миксера гирён кардум, ано пара усни газымда боша қувва зиёдкунак мондагиём. Бо ҳоли хай савол метиҳен ки чӣ кор карден, чиз гирён карден? Светои мо пастай. Вақте ки свет метиҳан қувва чӣ қадар пастай. Ба ҳамон хотир ман қувва зиёдкунак истифода бурдаистам ҳозирда. Намешава қувва беҳад паст шидагиян, стабилизатор истифода мебарам. Ин иҷа боша креми ман тайёр шуда. Хай бинен духтаро чӣ қадar сахти хушрӯ омадагиай. Иҷа боша крема ба ду қисм тақсим кардагиём. Нимуш боша розови свет крастил андохтагиём, розови кардагиём ними крема. Нимуш бошад ҳамхе сафед истодагиай. Аку ба кадом хотир як намудша розови кардагиём. Ҳамин болои капкейкора боша як намудша, як подносша ҳамхе свети розови қатъи сафед якҷоя кардаму болоашон ҳамхе хушрӯ карда гул мондагиём. И закас набуд, и барои ҳамин кӯдакҳои хурданшон будак. Ба ҳамин хотир ҳар намуд кам-камакӣ гул мондумшона. Ин ҳамхе духтаро стретча тунук мекунен. Кремои тайёр кардагиа яктиша айпара мемонен, яктиша авпара. Ба ҳамхе хушрӯ ҷамъ мекунену дар кондитерский мешок меандозенша. Ба хости дили худтон ягон намуд гул мемоненша. Ба ду намуда мешада, хушрӯ меша духтаро. Апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷа боша я ду комментариятонда ҷавоб мегӯм. Подписчикои навин ба фикрум бисёр навистестен ки таваллуди чандай, ай киҷо мешавӣ, чанд кӯдак дорӣ. Таваллуди ман 91 ай. Шукронаи Худованди меҳрубон соҳиби 3 фарзанд ҳастам. Бачаи калоним синфи 11 мехонад. Дуюмангӣ бачаам синфи 7 мехонад. Якта духтарча дорум, синфи 2 мехонад. Соҳиби шавҳари меҳрубон, соҳиби хонаву дар. Мо боша дар шаҳри Ҳисор зиндагӣ мекунем. Инам хе капкейкҳои пухтагира ба айнакошона шикоф мекунум, мегируму дар дурунакошон бошад варёнка, аз гӯшони варёнка андохтагиём, як қошуқча, як қошуқча. Баъди варёнка андохтан бошад, ба болоҳошона гул мондагиём. Апаҷону хоҳарҷонои ман худоро шукр мекунам ки кирои и қадар меҳнатом ҳар рӯз подписчикои беҳтарин барои ман омадаистанд. Менависанд ки подписчикои навтонем. Ҳазор раҳмати калон. И қадар канали манда обуна шидестен, дастгирӣ мекунен. Бовар кунед, ман ҳама влогомда гап мезанам ки чӣ пухтупазе ки монум ягонташ ай шумо паноҳӣ нестай. Ба ҳамон хотире ки шумо чизиро мехарен, маҳсулотҳоро мехарен, ҳайф нашавад. Чӣ дар кор хай? Ҳамин рецепта мондан дар кор, ҳалол мондан дар кор ки як кас як чӣ ёд гирад. Барои ҳамин канали мада подписатсия кунен. Кадоме ки бе подписат тамошо мекунанд, подписатсия кунен. Мақсад ки меҳнатҳои мана қадр кунен. Ай ҳаматон миннатдор мешам. Бовар кунен, хурсанд мешам. Бо подписчикои навам мебинам, бовар кунен, бо мехоҳам тез влогҳои нав барои шумо пухтупазҳои нав монам. Хоҳарҷоне ки барои торти медовӣ пурсидагиен, торти медовиро ай сар то охирша нишон тиҳен гуфтагиен. Насиб иншоалло хоҳарҷон ҳоли нишон метиҳум. Камтар хай светое нағз кунанд. Мақсад шароит шавада, свет бошад, пухтанаш бепроблемайда. Ба насиб карда бошад, торти медовӣ, тортои нав барои шумо пешкаш мекунам. Пирожниҳои беҳтарина иншоалло барои шумо пешкаш мекунам. Ин иҷа боша апаҷону хоҳарҷонои ман, инам хе гул мондум. Чанд намуд кам-камакӣ гул мондагиёму болоошона боша кам-камакӣ звездочка кати украшат кардагиём. Иҷа аку кухоним ториктар ки ҳастай, дар кухоним тайёр кардагиёму пухтумшона, баъд меҳмонхонаам овардагиём. Иҷа хай рӯшани хушрӯй, инам ҷа хай бо навор кардам, тамошо кунед гуфтам. Хай ҳамҷа бо результатошам нишон додагиай. Зиёдтии хамири мондагиша боша, дар ами қолабакҳои коғазии натунукако инам хе рехтум. Ина бинен, баъди пухтанашон чӣ қадar хушрӯ дам кардагиай. Иноям 3-4 намудӣ ҳар намуда гул мондагиём. Апаҷону хоҳарҷонои ман, инам ҷа результатошам бурида нишон додагиём. Бинен чӣ қадar воздушни хушрӯ омадагиай. Иҷа боша ман наворро ба анҷом мерасонам. То навори оянда, худо нигаҳбони мову шумо бошад. Хайр, дӯстони азиз.